муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии технологияи информатсионӣ ва коммуникатсия ва зерсохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳои кишвар татбиқкунандаи соҳаи технологияи нави муосир дар соҳаи маорифи мамлакат буда аз ҷониби масъулин баҳри рушду нумӯи он пайваста тадбирҳои судманд меандешанд бо мақсади таъмини истифодаи мақсадноку самараноки воситаҳои технологияи иттилоотию коммуникатсионӣ дар раванди таълим, таҳияи стандарти фанни технологияи иттилоотӣ ва дигар санадҳо вобаста ба дастгирии иттилоотии ҷараёни таҳсилот, инкишофи шабакаҳои телекоммуникатсионӣ, ташкили системаҳои иттилоотӣ, системаи интиқолӣ, нигаҳдорӣ ва коркарди маълумотҳо бо иштироки масъулини соҳа дар шаҳри Бохтар дар мавзӯи барномаи давлатии амалӣ намудани технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 вохӯрӣ баргузор карда шуд. дар кори семинар-машварат мавзӯъҳои истифодаи муносибатҳои салоҳиятнокӣ дар фанни технологияи иттилоотӣ, системаи ягонаи воридкунии ҳисоботи омории соҳаи технологияи информатсионӣ ва коммуникатсионӣ дар раванди таълим, бехатарии иттилоотӣ дар ҷомеа ва фаъолияти марказ таи 5 соли охир мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор гирифт. аз 25 шаҳру ноҳияҳои худи ҳамин вилоят оиди кор бо тахтаи электронӣ ва амалӣ шудани барномаи давлатӣ ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст барои компютеркунонӣ муассисаҳои таълимӣ ҷамъ омадем. қобили зикр аст ки сол аз сол бо рушду пешрафти илму технологияҳои нав дар бозори меҳнат талабот ба мутахассисони соҳибистеъдод дар ҳама соҳаҳо зиёд мегардад. маҳз ба ҳамин хотир баробари муассисаҳои таълимӣ, донишкадаву донишгоҳҳои олии касбӣ ҳамчунин дигар муассисаҳои махсус дар самти дарёфт ва омода кардани мутахассисони оянда фаъолият менамоянд. марказҳои технологияи информатсионӣ ва коммуникатсия дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар самти ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба омӯхтани технологияи инноватсионӣ саҳм гузошта баҳри муаррифии истеъдодҳои нав пайваста чунин чорабинҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Султон ба роҳбарони васоити ахбори омма барои ҳамкории судманд дар соли 2018 миннатдорӣ карда онҳоро қадршиносӣ намуд. нақши васоити ахбори оммаро барои фаҳмондани сиёсати андоз, саривақт пардохти андоз ва корҳои тарғиботӣ бо андозсупорандагон назар расонист. бо сипоснома ва тӯҳфа роҳбарони васоити ахбори оммаро қадршиносӣ кард. дар соли 2018 бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ иҷрои қисми даромади буҷет дар вилояти Суғд 104.3% иҷро шудааст. ба буҷаи кишвар 106.5 миллион сомони маблағи зиёдатӣ ворид гардид. ҳамаи намуди андоз дар Суғд иҷро гардида шаҳру ноҳияҳои вилоят иҷрои даромади буҷаи давлатиро саривақт таъмин карданд. инчунин чанде аз роҳбарони хадамоти иҷро дар раёсати андоз барои фаъолияти пурсамар дар соли 2018 бо ифтихорномаи кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мукофотонида шуданд. муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Султон гуфт ки мақомоти андоз бо васоити ахбори омма минбаъд низ ҳамкориро бештар ба роҳ монда барои иҷрои саривақтии андоз саҳм мегузоранд. соли 2018 раёсати андоз дар вилояти Суғд ба дастовардҳои зиёд ноил гардид. аз ҷумла дар шаҳри Бӯстон, ноҳияи Деваштич ва кӯҳистони Масчо идораи нозироти андоз ба фаъолият шурӯъ намуд. дар кохи фарҳанги маркази шаҳр бо иштироки дӯстдорон ва алоқамандону ҳаводорони мусиқии асил шашмақом консерти ансамбли халқии шашмақомсароёни Исфара баргузор гардид. сарояндагони хушадои ансамбл таҳти сарварии ҳофизи халқии Тоҷикистон Исроилҷон Файзиддинов ба мухлисони худ суруду навоҳои классикии Уфари Мирзо Қурбон, Насруллоӣ, Чидонӣ, Тобакай, Қашқарчаи савти Ушоқ, қалъабандӣ ва ғайраҳоро бо истеъдоди баланди навозандагӣ ва маҳорати волои сарояндагӣ пешкаш намуданд. садсолаҳост ки мероси пурмоя ва гаронқадри ниёгони бозаковат ва ҳунарманд санъати мақомхонӣ дар Исфара эътибори хоса дорад. чун сухан дар бораи мактабҳои маъруфи мақомхонӣ меравад, олимони санъатшинос номи шаҳри Исфараро дар сархати номгӯи чунин мактабҳо дар радифи шаҳрҳои бостонии Самарқанду Бухоро ва Хуҷанду Панҷакин зикр мекунанд, зеро таърихан дар ин шаҳрҳо суннати мақомсароӣ шӯҳрат касб карда буд. аз ҷумла дар Исфара дар қарни 19 ва оғози асри 20 мактаби суннатии мақомхонӣ мавҷуд буд ки бузургтарин намояндагони он устодон Умар Ҳофизи Исфарагӣ ба зебопарӣ ба шумор мерафтанд. ҳавзаи ҳунарии Исфара ба шарофати ҳунари волои ромишгари мумтоз вориси сазовори устодони шӯҳратёр зебопарию Умар Ҳофиз
ҳунарпешии шоистаи Тоҷикистон Шодравон Мирзо Қурбони Солеҳ ба пайдо шудани сабки тозаи новил гардида, ки бо сабки Исфара маъруфият дорад. ضمن برآمد خود رئیس شهر اصفهان سلامزاده سیجاودین از جمله تاکید داشت که مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اصفهان در پرتو سپارش و دستورات و در پیگیری از اقدامات در این سمت پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان بهر رشد شش مقام پیوسته تدبیرجویی و مساعدت می‌نماید. از اینجاست که با دستگیری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی انسامبل خلقی شش مقام رسما همچون انسامبل دولتی فعالیت دارد. باید تذکر داد که عین زمان در هیئت انسامبل 18 نفر متخصصان ورزیده مقام فعالیت میبرند که از آنها 2 نفرشان اسرائیل جان فیض‌الدینوف و اسمان جان یوسفوف صاحب عنوان هنرمند شایسته تاجیکستان 10 نفر اعلاچیان فرهنگی تاجیکستان میباشند. در فرجام شهردار اصفهان برای سهم ارزنده در رواج و رونق صنعت ملی، احیای عنعنه‌های اصیل مقام سرایی، پیشبرد باثمر فعالیت انسامبل خلقی شش مقام برابر انسامبل اسرائیل جان فیض‌الدینوف، هنرمندان خوش سلیقه اسمان جان یوسفوف، لطف‌الله خان فیضیف، عزت الله شکوروف، آزاده بابای و عبدالقوی اسمانوف، نگینه اسام‌الدینова و چند از سابقه‌داران ساحه سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر را تقدیم داشت. طبق نقشه چهاربینی‌های کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد اجرای دستور سپارش‌هایی که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در پیام سالانه اشان و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان نزد جوانان گذاشتند، با اشتراک معاون رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه واسه با جلب جوانان ملاقات و واخوری‌های سودمند دایر گردیدند. در جمع‌آمدی که در مرکز ناحیه با اشتراک جوانان دایر گردید، موضوعهای مبرم روز و جهان امروزه نقش جوانان در تنظیم و آرامی، پیشگیری افراطگرایی، تحلیل و بررسی کرده شدند. در برآمد معاون رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ذکر گردید که جوانان باید که شکرانه از آن نمایند که در وطن تنظیم و آسوده زندگی دارند. در روند سازندگی وطن بهر آباد و کبریزار نمودن دهه، محل، کوچه این قشر جامعه باید که همیشه پیش‌صف باشند. در این همایش جوانان ناحیه به سخن برآمده قید نمودند که با تشبس‌های سازنده خود در پیشرفت وطن محبوبمان سهم ارزنده خود را می‌گذارند. همین گونه همایش در دیگر شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب برگزار گردیدند.